Audio Jungle. салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо чӣ хел дар WhatsApp ва дигар программаҳо SMS-ое ки ба шумо роӣ мекунанд ва сразу удалид мекунанд, шумо успети дидан намекунед ва бисёр фаҳмидан мехоҳед ки дар уҷа чӣ навистагӣ буд. Ин программа ба шумо ёрдам медиҳад. Номи программа Whatis Removed. метонен ин программаро аз Play Market скачат карда гирен. баъде ки скачат карден, медроен ба программа ва дар инҷа дале мекунен, начат интихоб мекунен ва иҷада разрешит метиҳен, галочка мемонен ва окей пахш мекунен. назад карда камтарак ждат мекунен ва кадом программае ки шумо мехоҳед SMS-ҳои удалид шудагиро хонен, вибрат мекунен. Ман дар ҳозираш дар толка WhatsApp дар корай барои шумо да нишон додам. дале мекунем ва да сохранить файл интихоб мекунем, разрешит метиҳем. чӣ хеле ки мебинем WhatsApp дар болои экран буромад. агар шумо Instagram, Telegram ва дигар программаҳоя добавит кунед, инҷа отдельно папка шуда мебурояд ҳамаш. ва ҳозир барои санҷиш, чӣ хеле ки мебинед, ман дута WhatsApp дорум. ай WhatsApp-и дуюм, дар WhatsApp-и якум SMS менависум ва ҷошда удалид мекунам ва худи шумо мебинед. ҳозир ба WhatsApp-и дуюмги худум медурам ва менависум ягон чӣ. Салом. чӣ хеле ки мебинед SMS омад дар WhatsApp-и якуми ман ва ҷошда удалид мекунам. удалид у всех. окей. ҳозир барои санҷиш шумо да ай у WhatsApp-ум дуромада нишон метиҳем ки SMS удалид шудагиай, ман успети хондан накардам ва ба программаи гуфтагӣ мо медроем. дар инҷа чӣ хеле ки мебинед 10 апрел 16:38 салом SMS ки ман удалид кардам дар инҷа буромадагиай ва ин программа 100% кор мекунад. барои касое ки дар корай метонен истифода барен. ва агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, аз шумо хоҳиш дорум дар видео ҳатман лайк монда дар канал обуна шавед. дар комментария фикрҳои худро нависен ва дар бораи чӣ видео дидан мехоҳед нависен. ҳатман ки мо видео мекунем. агар ба шумо авиабилетҳои арзон лозим бошад, ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. иншоаллоҳ дар хизмати шумоем. боқӣ сеҳату саломат бошед то видеоҳои оянда. дар паноҳи худо.